салом алайкум бародарони азизи дилҷон, хуш омадем ба канали ма Баҳром медиа. ҳазор рамад, ҳазор раҳмат, ҳазор раҳмати калон. Дар муддати як сутка нигоҳ кунед чанд қасм ҷамъ шид. Дар байни як сутка ин нархи ҳами хеле оли бо 100,000-ш кам айҷа бигем ки 2 миллион ай. ин бародари азиз нархиш ай 700,000 боло ай. вақте ин қадига ай параш мешава. Просто зиндагира инам хеле кӯҳи баланди осмонӣ ина нигоҳ ки ҳоли вез чанд метра ку кӯҳи зиндагӣ инам хеле мешава. ҳазор раҳмат барои дастгириҳо, барои падешкҳо. Бо ними суми аму синиматкалагӣ на. Ина ёш нав. Ма Баҳром медиа. Баҳром медиа бозира пас кард. ҳамаи бач. салом алайкум бародарони азизи дилҷон, хуш омадем ба канали ма Баҳром медиа. Баҳром медиа бозира